Живущий в Екатеринбурге таджикский видеоблогер, называющий себя солнечным мальчиком, санбоем, Shall we
ассалому алайкум муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмонов. ман шахсан аз номи худ ва инчунин аз номи тамоми муҳоҷирони дур аз ватан ба шумо муроҷиат карданем ки нисбати мардҳое ки бо занҳои шавҳардор алоқаи ҷинсӣ доранд ва занҳое ки ин хиёнатро ба шавҳари худ раво мебинанд як қонуне ҷорӣ кунед ки боиси пешгирии корҳои ғализи ин гуна инсонҳои бад бошад, чунки айни ҳол ин мавзӯи доғи рӯз шудааст ва миллионҳо мардҳои ғарибро дар ташвиш кардааст. яъне ки дар тоҷикистон бисёр мардҳои бадбахте пайдо шуданд ки аз ҳисоби дар муҳоҷират будани мардҳои оиладор суистифода бурда ҳамсарони онҳоро ба доми фиреби худ мекашанд ва дар номуси як марди дур аз ватан мерасаду боиси парокандашавии як оилаи тинҷу ором мешаванд. айни ҳол ман як нафар муҳоҷирро мисол меорам ки барои бунёди як оила чӣ гуна мушкилиҳоро пушти сар мекунад. мисол як нафар муҳоҷир ватани орому осоиштаи худро тарк карда ба хориҷа сафар мекунад, гарчанде ки дурӣ аз ватан, нарасидани меҳри модар, надидани рогаштанои фарзанди худ ин ҳама як зарбаи дарнок ба як шахси ғариб аст. бар зами ин ҳама дарду азобҳо имрӯзҳо ҳар як мушкилиҳое ҳаст ки муҳоҷирро ҳатто бо маргаш рӯпарӯ месозад. мегӯянд ҷони шахси ғариб аз сангай, ба ин азобҳо тоб овардан аз ҳисоби номусу нангай. яъне ки падару модар ва фарзанду занам гушнаю ташна намонад гуфта, ё ин ки хешу табору ҳамсояҳо нахандад гуфта, саломатии ҳаёти худро дар хатар гузошта худ намехӯрад, ҳаққи худро хонааш равон мекунад, фарзанду занам белибосу манзили гармашон хунук нашавад гуфта, барои худ ҳатто як либоси гарми зимистона намехарад, кулбаи вайронаам начакад гуфта, худ дар кӯчаю саҳро шаби худро саҳар мекунад ва барои зану фарзандаш хонаҳо месозад. аммо сад афсӯс, баъзе занҳои аблаҳи беақл ба ин ҳама нозу неъматҳои Аллоҳ шукрона накарда, шавҳаре ки барояш дунёша бахшид, худ гушнаю ташна гашта ин хонаву дарро кард, ба ин марди бечора хиёнатро раво мебинанд. яъне ки хонае ки ин марди муҳоҷир ба ҳазор дарду ранҷ сохт, ба ин хона занаш як марди бегонаро даъват мекунад. марди ғариб худ дар рӯи замини қоқ хоб карду барои занаш дивану курпаву курпичаҳои пеши бозорро таъмин кард, аммо сад дареқ зани аблаҳаш як марди оқибпадари зинокорро вориди хона карду дар ҷойгоҳи нарму дар оғӯши гармаш ӯро оғӯш гирифт. шавҳари бечорааш ба умед ки дар хона зани хубу ботақво дорад, вале сад афсӯс ин орзуву ҳавасаш дер давом намекунад. зани худро дар оинаи нилгун ё ин ки дар шабакаҳои интернетӣ дар оғӯши марди бегона мебинад. худ фикр кунед ки баъди дидани ё шунидани ин гуна воқеаҳо худашро чӣ хел тасаввур мекарда бошад. агар суол пайдо шавад ки чаро махсус номи ғарибонро гирифтам дар ин наворам, пас ҷавобашро мегӯям. занҳоеро дастгир карданд бо мардҳои бегона ки шавҳари ин занҳо ҳама дар Русия буданд. ман шаҳрванди Тоҷикистон мебошам ва қоида қонунро бо ҳама қоидаҳояш риоя ва иҷро мекунам. давлати мо давлати ҳуқуқбунёд аст ва ҳар як шаҳрванд ҳуқуқи шахсии худро дорад. ба ҳамин хотир ман на танҳо ба ҷаноби олӣ, балки ба тамоми вазифадорони ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат карданем ки нисбати ин гуна шахсон як чораи зарурӣ андешанд. ман медонам ки ин суханҳом ба гӯши ҷаноби олӣ намерасад, аммо ба дили пур гуфта метавонам ки дар гӯши раисони маҳаллаю раисони ҷамоат мерасад. муҳтарам раисони маҳалла, раисони ҷамоат, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳадди ақал дар деҳаю дар районҳо як маҷлис кунед ва ба мардум огоҳ кунед. муҳтарам ҷаноби олӣ, муроҷиати ман ин аст ки нисбати ин гуна инсонҳо як қонуне ҷорӣ кунед ки агар касеро бо ин гуна қонунвайронкунӣ дастгир кунанд, ками кам 5 сол аз озодӣ маҳрум карда шавад. фарқ надорад зан бошад ё мард, вақте қонунро риоя накард ба ҷавобгарӣ кашида шавад. мо намехоҳем ки ин гуна шахсони ғайриинсонӣ ҳуқуқи шахсии бародарони моро поймол кунанд. агар ин қонун ҷорӣ карда шавад, фикр мекунам ки ин гуна корҳои ғализ 100% кам мешавад ва ҳар як марди оиладор ба дили пур кору фаъолияташро пеш мебарад. айни ҳол шумораи ин гуна зану мардҳо аз ҳадди имкон зиёд шудааст. дигар мардҳо ин воқеаҳоро дида дар дилашон шубҳа пайдо шудааст ва боварӣ нисбати оилаҳояшон кам шудааст. картошкаро дидем дар шаҳри Екатеринбург. ина посбонша нишон томто ина акама посбона
Osman Sinan Akama. Ya bibin در شهر یکتریمور پیش MTS را دیدین کارتشکش خوندم و جوی بیادم چند وقت همجا خولی بود بعد این برادرها یا کارتشکا میفروشن و سه چوی کارتشکا رو بردن در همجا پارت افتادن نمید چی برام آدن ولی ویدیوی دیگرش هم میمونم بعد تماشا میکنیم اگر خوشم این کارتشکا در شهر یکتریمور پیش MTS را